Marhamat همکاران.
иштирок дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ довталаб бояд худро тавассути маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирад. Давраи дуюми ба қайдгирӣ ва аз нав ба қайдгирии довталабон аз 10 то 30 июн дар нуқтаҳои ба қайдгирӣ баргузор мешавад. ба қайдгирӣ дар ҳузури шахсии довталаб сурат мегирад. барои аз қайд гузаштани довталаб ҳуҷҷатҳои зерин талаб карда мешавад: шиносномаи миллӣ ё ҳуҷҷати дигари тасдиқкунандаи шахсият ё маълумотнома бо муҳру сурат аз шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ва нусхаи он барои шахсоне ки синашон ба 16 расидааст. барои шахсони то 16 сола шаҳодатномаи таваллуд, маълумотнома бо муҳру сурат аз ҷои зист ва нусхаи онҳо. ҳуҷҷат дар бораи таҳсилот барои хатмкунандагони муассисаҳои таълимии таҳсилоти умумӣ ё ибтидоӣ ва ё миёнаи касбӣ, маълумотнома бо муҳр ва сурат барои хатмкунандагон мувофиқан аттестат дар бораи таҳсилоти умумии асосӣ ё миёнаи умумӣ ва нусхаи он, диплом ва замимааш дар бораи таҳсилоти ибтидоӣ ё миёнаи касбӣ ва нусхаи онҳо, рақами расиди пардохти маблағ аз бонки дахлдор аз ҷумла амонатбонк ва исхата ё барномаи мобилии яке аз ин бонкҳо. агар довталаб имтиёз дошта бошад ҳуҷҷати тасдиқкунанда дар ин бора. ихтисосҳоро довталаб бояд пеш аз ба қайдгирӣ бо маслиҳати падару модар ва тавсияи донандагон интихоб кунад. довталаб ҳуқуқ дорад ки 12 комбинатсияи ихтисосҳоро дар доираи яке аз 5 гурӯҳи ихтисосҳо интихоб намояд. забон ва макони имтиҳонсупориро довталаб дар вақти ба қайдгирӣ ихтиёран интихоб мекунад. довталаб метавонад барои осонии кораш тавассути хизматрасонии пешномнависӣ худро пешакӣ сабти ном карда рақами инфиродиро аз он барои қайди расмӣ пешниҳод намояд. баъди ба қайдгирии расмӣ ба довталаб варақаи ба қайдгирӣ дода мешавад ва ӯ бояд маълумоти онро бо диққат хонда дар сурати дуруст ҳисобидани маълумот варақаро имзо кунад. маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон.